ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Умедворам ки шумо хуб ҳастед. Хушхабари нав дорем, албатта ба шумо маъқул мешавад. То охир хуб гӯш кунед. Имрӯз панҷшанбе 9 январ, $100 баробар ба 1092 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1146 сомонӣ. дӯстони азиз, ҳатман дар видео лайк бимонед, ба канали мо подписатсия бикунед. аз шумо чизе намерава. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз шумо розӣ бошад. ва 1000 рубли русӣ дина 109 сомон буд ва имрӯз боша 110 сомонай. ман гуфтам гӯш шумо фақат ноумед нашед. иншоалло ки минбаъд кӯшиш мекунем хабарҳои нав битем. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар ба шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.